Ассалому алайкум. Апа хоҳаро, ҳамакаса иншоалло созе. Хуш омадед ба канали ман. Раҳмати калон барои дастгиритон. Раҳмати калон барои комментариҳои нағз менависен. Аз шумо ман миннатдорам. ҳозир дарси имрӯзаи мо духтаро тарзи остини клёш пора кардан. Мисол чихе клёша пора мекунем. Ман иншоалло насиб шуморо имрӯза дарси мо ҳамхалира ма шуморо мефаҳмонам ки чихе бояд ҳамира мо тайёр кунем ки намихе ҳаминҷош кашида наёяд. Мисол бисёр кас ҳамин чия медузан наминҷош камтар хали ба мегӯянд ки наминҷае ки каҷ ки мекунанд наминҷа ихе мешавад. Ихе тай даст остин кашида меистад. Барои кашида ки наистад мо имрӯз ба тарзи осон бигем, ба тарзи фаҳмо шуморо нағз акак мефаҳмонем озӣ ки бояд чӣ хел пора кунем. Аввал мо остина меркаи мисол худтона ё ҳамо одаме ки чен мекунӣ духтартона мисол клиентона касе ҳаста меркаи ҳамура дар лекала мебуред дар ҳамин коғаз қолаб карда мебуред духтаро. Мисол ғавси дастша, банди дастша, мисол проймаша чӣ хел буровардан дар кор, айҷоша гирифтан дар кора, наминҷа чӣ хеле ҳаст ҳамо одам чен мекунену баъд аз куҷо клёша мефораш мехоҳад ҳамин сари нуки остин ам китф чен мекунед то оринҷа мефораш аҳиси клёш шава ё то иҷара мехоҳад аҳиси клёш шава ҳамо одама пурсида иҷора мерка мекунӣ. ҳози мо оринҷи даст поёнай. Мисол неми клёш ҳамҷа поёнай мо то ҳамҷа чен мекардем. Мисол қолаба буровардем лекалаша анаку мо чӣ хел ира пора мекунем ки клёши мо хушрӯб рояд. Ҳозир остини обични остина ина остини оддия озӣ. Ина мо озӣ остини оддӣ пора карагем. Ина дидесте? Неминҷаи дасташ. Мисол мо ба таи дарс варзиш 14 обши. Анаку бояд мо ира чӣ кор кунем ки клёш шава духтаро. Анаку бо диққат мара гӯш кунену тамошо кунед. Лайку подписатсияро фаромӯш накунед. Иншоалло видеои нав ма мепартом. Ина мисол намира мегирем барои клёш шудан неҷара камтарак ис мекунем. Мисол 1.5 сантиметр боша байни растаянишон 1.5 сантиметри иҷара камтарак қад мекунем. иҷара нехе мекунем. немехе хак шумо да гап задам ки фаҳмо шавад шумо ҳам канали мара дастгирӣ кунед лайкотона фаромӯш накунед. Мисол тамошо карде подписатсия кунед лайк бимонед. намехе мегирем растаяни кушода иҷара камтарак ис мекунему камакак боша иҷоша растаяниша мисол клишени ҳамо чанд қай мехоҳад ҳамо инсон. мисол ҳози мо ира клишениш бояд 21 биёяд медузем 20 мешава. хе кушода мехоҳада мо одам мо бояд амира клишениша 21 кунем ба таи дарзиш. вақте ки духтем 20 мешава. растаяниша баъд мисол яхе одама ки калон мефаршад ами растаяни амира кушод карда меге ду мемонем ба растаяни ами чиёра. намихе ҳози мода инҷа 21 шид. не 21 он нашид духтаро. анаку ира мо чӣ кор мекунем? ира мо мегирему намихе қолабша мебурорем. мисол клёши хет наинҷашам баланд меша дидем.
که دخترایی را ما میگیریم. نه دی کلیوش مو چه خشوب رو ما. نه. نه رنگش بالانتر کنم. ما برای شما را فهمونده عادی کار فهمونده سان که شما در نمیجاش قندی نکنه. نمیجا که از من رفته استم نمیجا قندی نکنه. برای چی که نمیجا 20 کس همجا را پورا میکنن. نمیجا را در نظر دارم میسو. این دخترم نمیجاش کشیده میبیو. برای چی که یا خیل آدم پوری بعد خیلی کج باد میکنن. کج باد میکنن. کج که کردیش همینجا که چقدر دروردی همینجا کشیده میسته. کلیوش مخشونه میسته. وقتی که چرزی کردیم کلیوش پلاو نمیاد. اینجا خشو آزاد میسته. نمیجا آزاد میسته. اینجا کلیشنی معلومه. اینا معلومه. خودش уже چند کلیشنی رفته گیای. уже خدا چشم معلومه. نه اینجا دا باندی دست کمکاگ میچسبه. اینجاش کلیشنی میتیه. باتای درزش نیخمیتسیم. خودش خیلی خیلی روکه. اینه میخه ترس پورا کرده میشه دخترو.